Ба муносибати 30-умин солгарди артиши миллӣ, ки ҳамин бозиро ташкил карда буданд дар Сомониён, дар минтақаи якум участка, имрӯз бошад ниҳояти он бозӣ, финал мешавад байни дастаҳои Сомон ду ва Зарафшони ду, ки ҳардушам командаи хуб ҳастанд, бозӣ мекунанд. Дӯстон, ман бошад камеам барои шумо аз ҳамин бозии разминкаи дӯстон каме навор мекунем, то ин ки шумо низ бибинед, аз ин бозӣ бохабар шавед, дӯстони азиз.